салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархҳои мошинаҳои боркаш, мошинаҳои майда, мотоблок, комбайн ҳамин чизоро баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе махқулай дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред, равон кунем ва пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамин хоҳиш дар канали Яндекс Дизайни мо дар комментария закрепид кардагед. бидрои ҳама касая дастгирӣ кунед, ҳамун канал подписатсия кунед. иншоалло мо пешкаши шумо беҳтарин наварҳо мекунем. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. бародаро, срожна мотоблоки фурӯшӣ модели 678 як нав айрасия овардагай. бародаро 7 қувваи аспа дорад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. нархша 13000 сомонӣ мега, бо гуфтагии савдо карда мешавад. ҳозирашда ришқа медараванд. касоне ки харидор бошед нашод мотоблок фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мотоблок дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. Kia Rio соли баромадаш бародаро 2016 ҳамсолаи, моториш 1.4. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 100,000 сомониш мега. мошин ҳозир дар шаҳри Россия қарор дорад, шаҳри Москва. бо ба ягон мошин дар ториксонам алиш карда мешавад. ина бародаро, акама дигар чизша нафаҳмидам. касоне ки харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат бародаро. бародарои азиз, комбайни гандумхӯронак созай состояниш 100% мега, кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи вақт, деҳаи Гулистон. нархаш 12000 сомониш мега, бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод комбайн фаҳмидан мехоҳед, мега гуфтагие ки состояниш 100%. мақсад ина хитон бинед, кор мекунад, гандум мехӯрона 100%. касоне ки конкретни харидор бошед бародарои азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, мотоблоки Бренд 170 бензиния. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо худаш френза дорад, картушка канак дорад. нархи 6500 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ина бародаро 7 қувваи аспа дорад. касоне ки харидор бошед ё нашод мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат бародар. грузовой КамАЗ. грузовой дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. грузовой КамАЗ 100% состояниш нахтон бинед, гуфтагия ягон дард надорад, ҳамаш кагнадай. нархша 95000 сомонӣ мега, срочно фурӯхтан дар кор мега, пул дар корай. 95000 сомониш мега, бо гуфтагия савдо карда мешавад. бародаро, касоне ки харидор бошед ё нашод ами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро даст. бародарои азиз, картушкаш канак, картушка чинак ҳамаш 100% кор мекунад, лубой хел. нархаш 18000 сомониш мега, бо муомила дорад. қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. бародарои азиз, техникаи хубай, картушка мекани, ягон худ заҳмат намекашӣ, картушкаро худаш меканад. касоне харидор бошед ё нашод ҳамин чиз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, комбайни фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. комбайн дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин состояниша хитон бинед, нави созай. нархаш 50000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. номрои Тоҷикистоншам ҳаст, номрои Россияшани. комбайн состояниш хубай. касоне ки харидор бошед ё шод комбайн фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат бародаро. грузовик УАЗ бародаро соли баромадаш 1990 солай. гуфтагие ки салом алейкум. мошин нахадуай. ҳамаш 100% кор мекунад, баллонои 90%. мақсад нави созан, беҳуда илтимос гуфтагие занг назанед. қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. нархша 20000 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод ами УАЗ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой Газель соли баромадаш 1995 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дизелнияй.
ҳамаш 100% бештар маълумот дар рӯи экран навистагӣ қарор дорад дар ноҳияи дӯстии ҷиликул. нархи ирани бародаро 20000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 20000 сомонӣ. касоне ки харидори конкретни бошед ё нашуд ами газел фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Mercedes Benz Atego 1229 соли баромадаш 2007 солай. мошин вагонияй гарантиш қатияй ай Германия меёрам ба Тоҷикистон гаштагӣ нест мега ҳамаш 100% ай бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран навистагӣ харидори конкретни боша мега занг мезанад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. нархша 265000 сомонӣ мега бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. грузовик газ 53 соли баромадаш 1989 сола. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бештар маълумот мега ба телефон қатъи занг бизанед. конкретни харидор бошед, ба телефон занг бизанед, бештар маълумотро худам ҳамаша мерасонам. нархаш 19000 сомониш мега бо гуфтагӣ савдо карда мешавад ай 19000 сомонӣ. ана бародарон нарх. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами газ грузовик газ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Daewoo Labo соли баромадаш 2010 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% гарантиш қатъияк кор мекуна мега. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ана бародаро бигире. нархаш 65000 сомониш мега бародаро бахшиш 65000 сомониш мега бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. мошин состояниш хуб халдени кам дорад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. грузовой КамАЗ соли баромадаш 1987 солай. бародаро 2 баллон шав 3 баллонаш кӯҳнай асталниш мега 100 ай. ҳамаш 100% мега завадид меша кор мекунад. ҳамаш қоидави қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархаш 50000 сомоние бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Самосвал Зил 130 соли баромадаш 1989 солай. зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш нави хубай мега. ин ахтом бинед газ намедунам дизел ё бо газани мехирад бародаро. нархаш 45000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. бародаро бигире. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. грузовик Hyundai Porter соли баромадаш 2008 солай. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон расход надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархшам бародаро созайхай мошин навай 90000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 90000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами Porter фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.